салому алейкум мухлисони ММА ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем, ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам стили классика мебошанд. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. Одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. Барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм-канал ки дар зери комментария ҳаст, худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед. дирӯз ду варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов дар вазни нимсабук то 66 кг бо варзишгари бритониёӣ Натанаэл Вуд ва Муин Ғафуров бошад бо размкори доғистонӣ Саид Нурмагомедов дар мусобиқаи UFC 294 баромад карданд, ки дар натиҷа Муҳаммад Наимов бо тасмими доварон даст боло шуда мутаассифона Муин Ғафуров бошад дар раунди якум шикаст хӯрд. мо бошем ба Муин Ғафуров гуфтанем ки роҳ афтода нашавад, чун муҳорибаҳо боз аз пешанд ва Муҳаммад Наимовро бо дастболо шуданаш табрик мекунем. суханҳои Муҳаммад Наимов пас аз муҳориба. Муҳаммад Наимов номҳои ду ҷанговарро ки мехоҳад бо онҳо ҷанги навбатиро баргузор кунанд гирифт. Алекс Касерес: ман ӯро дӯст намедонам, ба ман маъқул нест. Инчунин мехоҳам бо Эдсон Барбоза ҷанг кунам. ӯ легендаи вазни сабук аст, аммо он ба вазни нимсабук гузашт. хуш омадӣ. ман фақат мехоҳам ки шатаҳои худро ба ӯ нишон диҳам ва аз ӯ шатаҳои Бразилияро бинам ва мебинем ки шатаҳои тоҷикӣ беҳтар ё ин ки аз Бразилия. ба шумо кадом муҳориба аҷибтар аст? Муҳаммад Наимов 10-2 бо Алекс Касерес 21-14 ё Муҳаммад Наимов 10-2 бо Эдсон Барбоза 24-11? фикратонро дар комментария нависед ва мо бошем бо шумо то видеои баъдӣ. хайр хуш мекунем. хайр дӯстони азиз, шоду пирӯз бимонед. салому алейкум бародару, дӯстои азиз, ҳамсинфҳо, ҳамкурсо. беҳад ростӣ смс-тона бисёр дидаистам, қабул кардаистам, суханотона мехонам. узри зиёд ки ҷавоб дода наметавонам, аз сабаби ки физически успеҳ накардаистам. алло ҷазои хайртон бида, ҳазор раҳмат. дар давраи мактабӣ вақте ҳам хеле вид хати хона меомадӣ, мегуфтӣ ғалтидам. ҳозир чам занза мега чикор кардӣ, гуфтам ғалтидам. саломат бошед.